Шердил ва Муҳаммад овозхонони навраси тоҷик ки яке аз чеҳраҳои шинохтаи шабакаҳои иҷтимоӣ дар ҳоли ҳозир ба шумор мераванд, ҳафтаи гузашта нахустин клиптаронаи муштараки худро интишор карданд. Суруд бой мешам ном гирифта дар бораи орзуву ҳавасҳои амалинашавандаи наврасон дар давраи камбағалӣ қисса мекунад. онҳо тариқи суруд мегӯянд рӯзе бой шуда ба ҳама орзуҳои худ хоҳанд расид. оҳанги суруд моли Аҳмадтеве гуфта шудааст, вале маълум нест ки матни тарона ба кӣ тааллуқ дорад. то имрӯз клиптаронаро дар саҳифаи Наимҷони Сайдалӣ дар шабакаи YouTube зиёда аз 900 000 нафар тамошо карда, наздики 3 000 нафар лайк гузоштанд. ҳатто бархеҳо бадеаи мазкурро дуэти сол унвон карда, ҳунари истеъдоди нотакрори наврасонро тавсиф кардааст. исми Шердили 13-сола то 1 сол қабл ва номи Муҳаммади 12-сола низ то 1 моҳи пеш ба касе ошно набуд ва ҳеҷ кас гумон намекард ки рӯзе ду наврас ситораи шабакаҳои иҷтимоӣ мешаванд. дар омода намудани суруду клипҳои Шердил ва Муҳаммад саҳми овозхони ҷавони тоҷик Наимҷони Сайдалӣ назаррас аст. Наимҷон ки худ то ҳол соҳиби фарзанд нашудааст, Шердилро расман ба фарзандӣ қабул кардааст.